Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед боз ҳам ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо анамихебо новинкаҳои паплина нишон диҳам. Боз ҳам доинг паплини беҳтарини доинг мулоими хушрӯи тобистона. Ана марҳамат нигоҳ кунед чӣ хеле гули хушрӯш омадай. Аи гул ду рангай. Нусхаҳои новинкаро ҳозир ҳамаша нишон метиҳам тона 140 сомониян. Ина бинед донада касе опту мегира бо арзон мешава. Сангошон сангои тозаяй. Ина зарча бинед чӣ хушрӯ. Ҳам зардаш ҳам савзаш. Ино нусхаҳои турецкиян. Туркӣ нестан қичон вале нусхаҳои турецкӣ. Ина бинед. Ана иглам новинка ази 4 рангай. Ҳами 4 ранга ози ма шумода нишон метиҳам. Диде чӣ хушрӯ. Иноша нишон дода будам динанги видеода. Ваям нусхаи беҳтаринай. Айно боша ҳозир омадан новинко. Рангош ҳама рангои фасон. Ина наи цветчам диде чӣ хушрӯ. Наи сиёҳ ба сирхку бо аҷоиб. Озиҷа чанд тае новинка. Якта ба якта нишон метам. Нархои ё 3 метраш 140 сомон донада. Оптумда бо арзонтарай. Ана миноям новинка дӯстони азиз гликалон. Бисёриё наз мебинанд гликалона. Хостум инорам як маротиба шумода нишон диҳам. Иноям беҳтарин нусхаяй. Нархошон 140 сомон 3 метраш. Нархи донада. Бинед чӣ қавсай доинг. Рангошон 4 ранг. Аз ин нусхаям 4 ранг астай. Кадомеш ки бо дар кораи шумода нависед. Ин нусхара малакай нишон дода будам. Беҳтарин нусхаҳояй. Ёра бисёр хушрӯ харидорӣ кардан духтаро. Набинед и рангаш гул заминаш сиёҳай. Гулаш ҳам хе гули медонед бирӯзовый. Сангчош ҳам хе мутобиқ карда задагиай. Аҷоиб омадай. Ҳам зардаш ҳам нами сиёҳаш ва инчунин нами гулкалоно. Аз инам дина ба фикр ман нишон дода будам видеода. Бори дигар касоне ки мисол у видеоро надидян дар ин видео метавонанд ҳамин нусхаҳоро бинанд. Чӣ хеле гуфтум и ранги фисташкови ҳози мо дадай. Ина бинед аллакай чанд паплин шид ки бо ҳамин ранг омадистай имсол. Хулоса ҳамаи ҳамино будан паплинои доинги дизайнерски. Нархи донаш 140 сомон. Касе ки оптум мегира бо арзонтарак меша. Воқеӣ саломат бошед. Хайр.